нишасти дабирони шӯроҳои амнияти давлатҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шангҳай дар Душанбе бо даъват ба тақвияти амнияти минтақа, муборизаи зидди терроризм ва қочоқи маводи мухаддир анҷом шуд. Дар ин нишаст мақомоти Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия, Чин ва Ӯзбекистон ширкат карданд. ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа аз маҳалли нишаст бо мо пайваст мешавад. Шаҳло, салом. Мо медонем ки имрӯз президенти Раҳмон ҳам дар ин нишаст баромад кардааст. бале, хиромон бояд гуфт қабл аз шурӯи нишаст Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон бо котибони шӯроҳои амнияти кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шангҳай мулоқот доштааст ва дар ин мулоқот гуфтааст ки бо назардошти вазъи геосиёсии ҷаҳон таҳия ва қабули стратегияи рушди ҳамкории кишварҳои Созмони Шангҳай то соли 2025 хеле муҳим аст ва бояд гуфт худи мулоқот пушти дарҳои баста сурат гирифт ва мо дар нишасти хабарӣ гуфта шуд ки дар ин мулоқот диққати асосӣ пеш аз ҳама ба вазъ дар Афғонистон пас аз хуруҷи нирӯҳои НАТО дар соли 2014 ва интихоботи дар пешрасида дар ин кишвар аҳамият дода шудааст. Шаҳло, оё дар ин мулоқот ҳарфе роҷеъ ба рӯйдодҳои Украина ҳам садо дод? бале, хиромон ба соли хабарнигорон ки дар мулоқоти имрӯза вазъи Украина ва Крим баррасӣ шуд ё не, раҳбари шӯрои котибон гуфт ки ҳарчанд ин мавзӯъ хеле муҳим аст, вале дар мулоқоти имрӯза ин мавзӯъ матраҳ нашудааст. аммо аз матни баромади вазири дифои Чин ки ба дасти мо расид, мо мебинем ки зоҳиран вазири дифои Чин бо ишора ба вазъ дар Украина аз таҳдиди шаклҳои нави инқилоби ранга уштор додааст ва гуфтааст ки баъзе аз нирӯҳои хориҷӣ бо истифода аз забҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дар кишварҳо мехоҳанд ки инқилобҳои рангаро бароҳ монанд ки ин ба амнияти кишварҳои минтақа хатари ҷиддӣ дорад. Ташаккур. ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа аз Душанбе гузориш дод. зимнан тамошобинони арҷманд, рӯзи 23 апрел дар Душанбе қарор аст президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон ҳам бо паёми солонае ба ҳукумат ва мардуми кишвараш муроҷиат кунад. интизориҳо аз ин мулоқот ва ваъдаҳои иҷро нашуда дар баробари мардум то имрӯз дар барномаи таҳлилии чашмандоз матраҳ шудааст ки ҳамин ҳоло дар сайти интернетии радиои Озодӣ ба шакли хаттиву видеоӣ дастрас аст. раиси шӯрои уламои дини Тоҷикистон аз роҳ ёфтани намояндагони равияи салафия ва мазҳаби шиаи исноашарафӣ дар мақомҳои давлатӣ изҳори нигаронӣ кард. Саид Мукаррам Абдуқодирзода дар як мулоқоташ бо фаъолону имомхатибон ва ҷавонон дар шаҳри Кӯлоб гуфт, амалкарди пайравони равияи салафия бадбахтиҳоеро барои ҷомеа ба бор овардааст. мақомоти Тоҷикистон чандин сол аст бо равияҳои ба гуфтаашон ғайрирасмии мазҳабӣ мубориза мебаранд. масъулини Бонки миллии Тоҷикистон гуфтанд ки қурби доллари амрикоӣ дар саррофиҳои Тоҷикистон коҳиш дода шуд. тадбирҳои махсус аз ҷониби Бонки миллӣ, созмонҳои қарздиҳанда ва саррофиҳои хусусӣ дар шароити 1.5% боло рафтани қурби доллар анҷом шудааст. дар Бонки миллӣ болоравии қурби асъорро як падидаи мавсимӣ мегӯянд. ҳоло $1 дар бозорҳои Тоҷикистон бар ивази 494 сомонӣ фурӯхта мешавад. ахиран президенти Тоҷикистон соли 2014-ро соли футболи оммавӣ эълон кард. ҳадаф ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби кӯдакону наврасон ба ин бозии варзишии ҳамагонӣ гуфта мешавад ва зимнан охири моҳи марти имсол Йозеф Блаттер, президенти ФИФА, дар ҷашнвораи футболи кӯдакони Тоҷикистон ширкат кард ва пуштибонии молии созмонашро аз ин ташаббус баён дошт. барои дарёфти ахбори бештар саре бизанед ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ.